Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, ина имрӯз аз Чапаев я бародармон хоҳиш карда буд, ина буқои зотӣ аз Қазоқистон овардааст. Ба назди ҳавай омадем наворкунӣ бародаро. Маълумоти пурра ҳозир дар давоми видео мешавад. Адрес ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Чапаев. Мана ина пеши бор. Ай тараф айсини Қурға меояд. Ина ай тараф бошад. Аз тарафи ина қабатиёни Шаҳртӯ Зиликӯр Қумсангир 5 аями тараф инамиҷада. Хулас дар инами деҳаи бародаро ҳозир навори пуррара тамошо кунед. Дар давоми навор маълумоти пурра медиҳем бародаро. ҳозир рафта ай пеша молора навор мекунем. ҳозир ай баланди навор када истем бародаро. Хоб бародаро, ина моло ай пеш буқов. Пародаи Грефорд Ангус, баъд Ангус бо чорнапёстр чалиш, яъне дурага кардагишам ҳаст. Чанд сар аҷа ака обши? 45 сар. Ина хушро тамошо кунем. Хурданаш, саломатиш. Ҳозир маълумоташ ҳам медиҳем. Килобаркаш чанди меша? Бетарозу чанди меша? Молои созам бародаро, ина шӯрак, рагаштанош, чиёш 100% моло. Айна хурданош. Мол ба фикрам ки амиқа мешава, айда зиёдаш. Мана. Ина размирош, ино подсосам бародаро, ай шир биромадагӣ, уже эмхӯр, алафхӯр 100% буқов. ҳозир нархошонам гап мезанем бародаро. Аввал шумо хушро тамошо кунед, маслиҳатотона кунед. Ҳамаш буқача. Салому алайкум бародаро, ина молаи Қазоқистон овардем. Гусало пешаш то як соларо. Симентал қати ангуст бундагия якаҷон. Симентал қати ангуст. Чорнопёстр смешника ага. Ина Гринфорд ака. Чорнопёстр ангуст қати мундаги якаҷон. Молои қазоқиам ҳастай. Пешаш як солай. Ана мол швед қати Гринфорд мундаги. 10 моҳа буқача якаҷон. Килобаркаш ҳам боша 60 сомон. Ина ака Гринфорд, ина молам Гринфорд. 10 моҳа буқача пешаш. Ина майдои мебинед акаҷон. 4 моҳа, 5 моҳа. 4 моҳа на? Ина ака ина майда мебинед 4-5 моҳа. Ина якта, дута, сета, амҷада 8 сар чорвой. Она мана ангус 4 моҳа, 4 моҳа якаҷон. Ина моли сияи мебинед рафтесай чорнопёстрай. Ангус қати мундагия сияҳ шидагия, неки свети алаги дора. Свети пёстри дора. 4-5 моҳа тайлоқа якаҷон. Ана акака нархоша гап зан. Ай чанд сар мешавад то чанд қара. Нархо харидкар гап зан, барои харидоро душвор нашавад. Нархо ака мақсад намиҷа миёш ҷидо мекунӣ ака 16000 ҷидо мекунӣ. Мақсад бо ягон чиз хотир дора ва 15 ними амҷа андар як 15 та 16 чакадагиан доаги нестем. Лекин ака 16 не ягон чи мақсад раҳ руша то аму хонаша рафта расидана иншоалло фикрша мекунем ки 16 буғалта 8-10 моҳа яка 345 340 то 285 ам хели кило меброян моле ки 16 боло ай 15 болош то 285 ам меброя акаҷон. Як касома дута майдаша бигир мега чанд. Майда акаҷон дуташ бигири агар 12 сумӣ ака. Майда 12 сумӣ савдо мешава. Симентала якаҷон. Мана ай симентал ушам симентала. Калоноша мисол як касома 10 сар калоншаш до када мегир мега. 15 то 15300 ака андар як кадагиан до аги нестам. Килобаркаш 60 60 сомон ака килобаркаш. Доставкаш чӣ мешавад? Доставка хариби мақсад хатлон да боша ака мерасунем. Ба арзера бигиран мерасунем шака. Я бор дига
дурун ба дуруни моло бигардем, тамошо кунем бародаро. Хай нархоша фаҳмон соҳиби мол. Мақсад ҷои бовария бародаро. Ягон ҷои хеле чӣ нест. Моло 100% айна рагардиёш чиёш тамошо кунем худтон. Ина бародаро. شصمی 250 کیلوش ин ҳамин моло бародаро. Нархошона гуфтем, даставкашам ташкил мекунад. Айноми канали мо гап занед. Бо муомилаи хуб карда, хушрӯ карда, савдо карда метавонад бародаро. این اکا سیاهوی پیشونی سفید چورنی پیاز داره قطعی انگوس سمشنی کداگه یکا 10 ماه بقچه 300 چند بده هم خیلی 300 بالا یکا وزنش бародаро, ина як бори дига хушрӯак тамошо кунед. Рагардиёш, пародаш. تمام دنیا میرم بچه های دیدم Ay peş bura rahmgi. İsa kani. سیروت سیروت اون شاوزا دمش مامین бародаро, хушрӯ тамошо кунед. Ҳамин ҳамаи заҳмото барои шумо. خیلی نمود این молоро барои ҳамин хушрӯ дидантон исӯ ҳай кардестем. Рагардиёш, миёндарозиш, стойкоша хушрӯ тамошо кунед бародаро. مام او مخ